Ҳамада салом алейкум бародари хушомадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Дар видео гап мезанем дар бораи оне ки чӣ фикр доранд лидерои Евросоюз, Турсия ва Хитой нисбати ҳолатҳое ки рух дода истаанд дар Қазоқистон. Евросоюз хеле ҳам ташвиш кашида дар ин бора ва ҳар тарафа мега ки ором шавен. Просто ба гуфтан ором шуда намедонем ё ором мешаванд намешаванд. А Хитой боша гунаҳгор мекунад барои ҳолатҳое ки дар оҷа рух дода истаанд қувваҳои берунара. А Турсия боша барои кӯмак расондан ба властҳо омода. Яъне ки ҷаҳон дар ин бора чӣ фикр дора? Ҳамаша баъди оне мегӯем ки ба шумо тавсия метем ссилкаеро ки дар комментария закрепиш дега. Ин ссилка ба шумо имкон медиҳад ки дар бурди ҷанговар бузингаро пул кор кунед. Ва фаромӯш накунед вақте ки агар шумо якум бор регистратсия кардаиста бошед, метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред. Ссилка промокод дар комментария закрепиш дега. Урсула фон дер Лейен, намояндаи Еврокомиссия. Ман аз ин ҳолат хеле сахт нигаронам ва назорат кардаистам ба ҳолатҳое ки рух мета дар Қазоқистон. Якум гап дар сари бехатарии халқ мерава. Ана ҳамин чиза аст, ҳама чизи муҳим. Ман даъват мекунам ки бас кунен зулма. Европейский союз омода барои расонидани кӯмак ва ҳамчунин фикрҳои худшона нисбати ҳолати ки дар Қазоқистон рух дода истаанд гуфтанд дар Берлину Лондон ва власту халқа даъват мекунанд бо маслиҳат. Лиз Трас, министри корҳои дохилии Великобритания. Мо нигаронем барои зулме ки айни замон дар Қазоқистон рух дода истаанд ва мо хуб дар ин кор назорат дорем. Фикр дорем нисбати шахсоне ки дар ин аксия ҷон бохтанд. Мо зидди зулмем ва зидди нобуд сохтани чизҳои миллием. Мо ҳамроҳи ҳамсоюзои худмон фикр карда ба хулосае меоем ки далчи чӣ кор кунем, чӣ роҳа пеш бигирем. Агар ки дар Европа муайян карда натонанд сабаби, яъне ки тарафи гунаҳгора дар ин ҳолат, а дар Хитой боша ёфтанд. Чӣ хеле ки председатели КНР Цзиньпин мега, Пекин баромад мекуна зидди қувваҳои беруна ки дар ин муноқишаи дар Қазоқистон рух дода даст дорад. КНР Пекин. Ван Венбин, намояндаи расмии корҳои хориҷии КНР. Китай тарафдорӣ мекуна роҳҳоеро ки Қазоқистон пешгирӣ кардагай барои бартарафи зулме ки дар оҷа рух дода истаанд. Китай хуб омода барои кӯмак кардан дар бартараф кардани қувваҳои беруна ки мақсадшон мушкилот барпо кардан дар дуруни Қазоқистон аст. Нигаронии худшона нишон доданд аз ҷумла дар Турсия, яъне ки Эрдоган алоқа мекунад бо сардори Қазоқистон ва ӯ гуфт ки Анкара омода барои расонидани маълумотҳои техникӣ ва яъне ки опити худша ягон маълумот расондан дар ин бора чӣ гуна бояд рафтор кунем. Яъне ки Эрдоган дар ин бора маълумот дора, опит дора. Хотиррасон мекунем ки 5 сол пеш ҳамин гуна ҳолат дар Турсия рух додагӣ буд ва Эрдоган тонист ки ира ором кунад. Министрҳои корҳои хориҷии давлатҳои туркӣ маҷлис мегзаронанд барои бартараф кардани ҳолатҳое ки дар Қазоқистон рух дода истаанд. А чӣ фикр доранд қазоқҳое ки берун аз кишвари худшон зиндагӣ мекунанд? Айни замон дар Турсия тақрибан 10 000 қазоқ зиндагӣ мекунанд ва ҳар якуми ӯ ҳолатҳое ки дар Қазоқистон рух дода истаанд ҳар гуна баҳо метаҳанд. Абу Кобаноглу, намояндаи қазоқский община дар Турсия. Боло рафтани сӯзишворӣ и ягон хел рол бозӣ кардагӣ нест. Ҳамаи политика аст. Ҳамаи чизе ки дар оҷа айни замон рух дода истаанд мақсадаш танҳо як чиз аст: барҳам додани ҳукумат. Ана ҳамин ягона сабаби чунин эътирозот. А дигаро боша фикр мекунанд ки эътирозоте ки дар Қазоқистон рух дода истаанд пешакӣ бо маслиҳати беруна рух дода истаанд, яъне ки одамо қувваҳо аз берун аз Қазоқистон ира кардагианд. Мо хеле ҳам ғамгинем барои корҳое ки дар Қазоқистон рух дода истаанд. ҳолатҳое ки дар оҷа рух дода истаанд хеле ҳам хуб монандай ба ҳолате ки мехостанд дар Турсия барҳам бутанд ҳукумата, лекин натонистанд. Мо фикр мекунем ки ин эътирозот бо маслиҳати қувваҳои беруна аст. Мо фикр мекунем ки ягона ҳолати ӯ бад кардани ҳоли кишвар аст. Ҳастанд бисёр одамое ки фикр мекунанд чизе ки айни замон дар Қазоқистон рух дода истаанд сабабаш худи политика шудагӣ аст. Биёед аввал гап мезанем дар бораи хестани бемаслиҳат. ин аз ҳама муҳим шай. ин эътирозгарора ҳеҷ кас сардорӣ намекунад. Сабаби ба по хестани ӯво хуне ки давоми 30 сол дар дуруни ӯво ҷамъ шудагӣ буд, ана ҳаму аст. захмои 30 солаи ӯво ки сабаби бадбинии давлат шудагӣ. Аз сабаби рӯ хезондани ҳамаи
хезондани нарх дар сӯзишворӣ шуд. мо власте ки айни замон кор кардаистай, яъне ки Такаева марионеткаи Назарбаев меномем, ки ӯ миллати қазоқа азоб медод то имрӯза. яъне ки айни замон президенте ки дар уҷа сардорӣ кардаистай Такаев шахсоне ки даст доранд дар ин кор эътирозгарора бандиту қонуншикан номид ва гуфт ки омода нест ва ҳатто фикрам накардаистай дар бораи маслиҳат кардан бо ин гуна одамо. шумо метавонед фикрҳои экспертии худтонро дар комментария бинависед ва мавзӯи баъдии барномаро интихоб кунед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. касе ки намедона бародаро, дар канали мо конкурс рафтесай ва айни замон ма призоша дар шумо номбар мекунам. дта электромобил якеш Volkswagen E-бора ки арзишиш $21000, диимуш боша Honda ки арзишиш $23000 меиста. ба ғайр аз ино 4 конверти 100,000 рубла, 4 конверти дигари 100,000 рубла ва 10 конверти 50,000 рубла. рақамҳое ки дар болои экран дидесен, дар ҳамин рақамҳо ҳам WhatsApp Pay, ҳам картаи Сбербанк. 1750 рубл як билет нарх дора. сума метавонед дар ҳамин карта партоен ва дар ҳамин номро WhatsApp шуда чектона роӣ кунед. тамом иштирокчии бозӣ мешен. шустратарш кунед бародаро, билето кам монда.